ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошинҳои фурӯшӣ. дӯстони азиз, мо дар навори имрӯза якчанд номудҳои мошинҳои арзонро баҳри шумо пешкаш менамоем ва бо нархҳои хеле бениҳоят арзон. агар ба шумо чунин мошинҳои арзон лозим бошад, ҳатман дар комментария муроҷиат кунед. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем бародарҷоно, ки шахсое ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ҳатман лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии мо мебошад. бародарои азиз, хуб, навори имрӯзаро мо шурӯъ менамоем. хуб дӯстони азиз, дар навори имрӯза мошини якими мо ВАЗ 2109 мебошад. соли барори 6998, мотори объёмиш бошад 1.7, сӯзишвориш бензини холӣ, коробка передача бошад механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бародарҷоно, мошин айни ҳол дар шаҳри хуҷанд ҷойгир мебошад. нархеш 15000 сомон, ба рубли имрӯза бигардонем 84000 рубли русӣ мебошад. хуб дӯстони азиз, соҳиби мошин қайд кардаги даиҷа ки танировкаш камш мондагия, дигар ягон маълумоти бештар додаги нестай. занг зада аз худи соҳиби мошин маълумоти бештарро пайдо намоед. бародаро, ҳамватанони азиз, мошин навбатии мо ВАЗ 2199 мебошад. соли бароришаш 2003, мотори объёмиш бошад 1.5, ишам бензини холӣ, коробка передача бошад механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ, айни ҳол дар шаҳри душанбе ҷойгир мебошад. нархеш 15000 сомон, ба рубли имрӯза бигардонем 84000 рубли русӣ мебошад. соҳиби мошин даиҷа қайд кардаги бародаро 7 моҳ ҳуҷҷат дорад. музика ҳама 100%, бо савдо мешавад гуфтагия. хуб, маълумоти бештарро аз худи соҳиби мошин пайдо кунед. занг занед бародарҷонон, рақамош дар экрани ҳар як мо шумо мебошад. хуб дӯстони азиз, боз мошин навбатии мо ВАЗ 2112 мебошад. соли бароришаш 2005, мотори объёмиш 1.6, сӯзишвориш бошад бензини танҳо, коробка передача бошад механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. чӣ қадар майра таъриф кунам, камай бародарҷоно, хитон дидесен дар экрани ҳар як мо шумо метавонам ин мошин состояниеш чӣ хеле. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархеш 23000 сомонӣ мебошад, ба рубли имрӯза бигардонем 130000 рубли русӣ мебошад. соҳиби мошин даиҷа қайд кардаги бародаро, мошин пневма дора, мотор приора, балонош созан, илтимос беҳуда занг назанем гуфтагия. хуб дӯстони азиз, боз мошини навбатии ВАЗ 2115 мебошад. соли бароришаш 2003, мотори объёмаш бошад 1.5, сӯзишвориш бензин газ, коробка передача бошад механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ, айни ҳол ҷойгир мебошад дар шаҳри душанбе. нархеш 15000 сомонӣ, ба рубли имрӯза бигардонем 84000 рубли русӣ мебошад. дӯстони азиз, даиҷа соҳиби мошин қайд кардагия ки ҳуҷҷатош 100%, краскаш нав, ҷои мештагиш ҳамин нарха, илтимос беҳуда занг назанем гуфтагия. хайр, бо занг занем, маълумоти бештарро аз худи соҳиби мошин пайдо кунем. бародаро азиз, боз мегзарем ба мошини навбатӣ. мошини навбатии мо ВАЗ 2107 мебошад. соли бароришаш 2005, мотори объёмиш бошад 1.6, сӯзишвориш бензин плюси газ мебошад, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол ҷойгир мебошад дар шаҳри ваҳдат. нархеш 7000 сомонӣ, ба рубли имрӯза бигардонем 39000 рубли русӣ мебошад. бародаро, соҳиби мошин қайд кардагия ки занг занем, бо ягон чи муомила мекунем. хуб дӯстони азиз, охирон мошини мо ишан ВАЗ 2107 мебошад. соли бароришаш 2002, мотори объёмаш бошад 1.3, сӯзишвориш бензини танҳо, коробка передачаш бошад механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ, айни ҳол дар исфара мебошад. нархеш 10000 сомонӣ, ба рубли имрӯза бигардонем 56000 рубли русӣ мебошад. соҳиби мошин ягон маълумоти бештари дигар додаги неста. бародаро, занг зада аз худи соҳиби мошин пайдо кунед маълумотҳои хубро. боқимонда сарбаланду хонообад бошед.